Салом алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз ҳастам бо шумо доктор Беҳрӯз. Ай, подписаться кунед, лайк бимонед. Лайкотон ками бадай, 80-та, 90-та ками бадай. Дар ягон канали бегона нигоҳ мекунед, ки 2-3 ҳазор лайкотон бисёрай. Ине меган меҳнат шарафай. Ин аз мо пылесос кардадем, барои шумо тайёр кардадем, барои беморон. Барои беморон гуфтем, подписаться кунед, дастгиритон мекунем, иншоалло. Аз ин супас ман мақсад ҳар як беморе, ки ба ман муроҷиат мекунад, дастгириш мекунам бо нархҳои арзон, мақсад табобатшон мекунам, иншоалло. Моро ранги пиёз барем нашуморем, моро духтурои дараҷаи олием. Барои шумо ҷо гирифтем аренда. Ина ҳозир пылесос кардастем, бинед, ки ман пылесос мекунам. Корона худам кардастам. Подписаться кунед, дастгирӣ кунед, билетома бихаред, биём бепул дастгиритон кунам. Ва касоне, ки массаж мегиранд, айрои дур мебиёянд, мақсад ҷои хоб надорам, метавонам дар инҷо мисол ёрдамшон кунам. Мисол, омаде, ки дер боша, хоб мерем, сар мехезем, меравем ба ҷои маконта. Ва бемороне, ки мақсад аз Тоҷикистон мебиёянд, барои табобати нивайшон, мақсад барои зубори нивай мебиёянд, метавонанд ба мо муроҷиат кунанд. Мақсад дастгиришон мекунем, ягон мушкилӣ надорад, иншоалло. Ман кӯшиш мекунам, иншоалло, дастгирӣ кунам шуморо. Ҳам хеле дастгиритон кунам, ки шумо худтон дам бигиред, дам. Пылесос кунем, калон бачаҳо. Баъд об намезад. Ин пылесос як подписчик дӯсти наздикам палака кардага. Дӯстон бисёр, иншоалло. Ҳама иҷа қай майда майда ремонт аст, иншоалло. Хобра мекунем. Худо карда раҳмат шумо. Меҳнат шараф аст, меҳнат шараф аст. Агар сахт меҳнат кунӣ, оянда дар бисти, оянда дар. Ва дӯстони азиз, илтимос, дастгирӣ кунед. Бисёр аппаратҳо намерасанд, ростигап. Бисёр аппаратҳо намерасанд. Ростигап, камтарак барои аппаратҳо хеле чӣ хел мегӯянд, ҳайрон шудагем, ки чӣ хел кунем дастрас бисёр аппаратура. Ҳай, иншоалло, моро мард ҳастем. Ҳамин кадмит, ки дастгирӣ кардем, иншоалло, дастгирит мекунем. Дастгирӣ кунед, подписаться кунед. Ҳар як инсон ба спонсор ниёз дорад, вале мо спонсор надорем, ростигап. Ман коро, ки кардатам, ин ман худам кардатам, ростигап. Хай, оянда дастгирӣ мекунанд, иншоалло, ки хайри ҷӯра мешавад, дастгирӣ мешавад. Бо моро, иншоалло, номошро мегирем, одамо, ки хайр мекунанд. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Ман кӯшиш кардам, ки имрӯз як видеонавое кунам, ба саҳми шумо расонам. Ҳамаи корое, ки ман мекунам, ман ба ягон кас душман нестам, ба ягон ҳама бародар ба ман дӯст ҳастанд. Шуморо ба ман дӯст ҳастед. Шумо акои маед, ман акаи шумоем, додари шумоем. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. Ҳамавақт тансиҳату хонавод бошед. Бидурем, подписаться кунед. Билетҳои 2000-ое, ки барои табобати бепул нависагӣ ҳастем, билетҳоро харидорӣ кунед. Ака, видеоро ҷамъбастиш карда, кора сар кардан, кора сар кунед, як кор доред. Ман ҳаминҷоем. Бародари морам камера мукардасе. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, тансиҳату хонавод бошед.